бо ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ соҳаи варзиш низ дар мамлакат рушд намуд ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон намудҳои мухталифи варзиш арзи ҳастӣ карданд. қаҳрамони навбати барномаи мо Шоҳзод Шомиров мебошад. мавсуф дар Федератсияи кудо ва кайяки ҷумҳурии Тоҷикистон нозукиҳои кудоро аз худ мекунад. ном бурда иштирокчии мусобиқаҳои дохиливу бурунмарзӣ мебошад. аз фаъолияти варзишгари ӯ 6 сол пур гардидааст ва дар ин муддат ин варзишгари наврас зина ба зина рушд намуда бо кӯшишу талошҳои зиёд ба дастовардҳои шоён ноил гардидааст. дар ин роҳ бо мавсуф устодонаш Баҳриддин Кабиров ва Шерзод Нормуродов кӯмак мекунанд. Шомиров Шоҳзод дар ин толор аз соли 2014 вақте ки толори Федератсияи кудо ва кайяки ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шуд, аз амҷо хурдсол буд ва тамрини худро сар кард. 10 карат чемпиони Тоҷикистон аст. Парчамбардори миллати азизамон аст. ба Шоҳзод мусобиқаҳои сатҳи ноҳиявию шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ такони ҷиддие дод, то роҳи кудоро бо шавқу завқи зиёд тай намояд. зеро ба гуфти ин варзишгари наврас маҳз чунин сабқатҳои дохилӣ метавонад онҳоро ба мусобиқаҳои сатҳи баланд ва берун аз ватан омода созад. аз миёни дигар намудҳои варзиш барои чӣ маҳз шумо намуди кудоро интихоб кардед ва умуман варзиш ба шумо чӣ медиҳад? Варзиши саломатӣ аст, одоб аст, ахлоқ аст. Ман намуди кудо хеле писанд омад. Ман 7 сол мешавад ки дар ин намуди варзиш машқу таврин дорам. мехостем роҷеъ ба нахустин мусобиқае ки берун аз ватан иштирок кардед сухан гуфта бошед. кадом сол буд ва ба кадом давлат сафар кардед? Ман аввалин бор ба Қирғизистон сафар кардам. Соли 2016 ман се рақиб доштам. Аввалин рақиби ман он аз давлати Қазоқистон буд. дуюмин рақиби ман аз давлати Қазоқистон буд ва севимаш аз Узбекистон буд. Ман дар Қирғизистон ҷои аввалро ишғол кардам. боиси қайд аст ки Федератсияи кудо ва каяк дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз соли 2014 амал мекунад. ватани асосии ин намуди варзиш ҷопон аст. маънии калимаи кудо роҳи бузург ва ё кушода мебошад. кудо аз зумраи муҳорибаҳои якҳарбаи шарқӣ буда дар бисёр кишварҳои ҷаҳон дилбохтагони худро дорад. ин намуди варзиш дар заминаи карате киёкушинкай, куштини ҷудо ва бокси тайландӣ ташкил ёфтааст. дар ҷараёни рақобат аз усулҳои ин риштаҳои варзиш истифода бурда мешавад. аз ин лиҳоз метавон гуфт ки дар ин намуд истифодаи усулҳои варзиш маҳдуд нест. мутахассисони соҳа таъсири ин нави якҳарбаро дар солимгардонии ҷомеа манфиатбахш арзёбӣ мекунанд. имрӯзҳо фаъолияти ин намуди варзиш дар шаҳри Душанбе, вилоятҳои Хатлону Суғду Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба роҳ монда шудааст. зимни наворбардорӣ маълум гардид ки ба монанди Шоҳзод дар толори варзишии чарх наврасони зиёд ба намуди кудо шавқу ҳавас доранд. музаффарияти ин варзишгарро дида ҳар яки онҳо низ кӯшиш мекунанд бо иштирок дар сабқатҳо дастболо гарданд. Шоҳзод Шомиров мегӯяд, вақте ки ман дар сабқатҳои берун аз ватан меравам, пеш аз ҳама кӯшиш мекунам ки муаррифгари кишвари худ бошам ва ҳангоми рақобат дар майдон аз усулҳои хос истифода мебарам. бароям ширкат дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ мояи ифтихор аст.
маротибаи дуюм ки шумо иштирок кардед кадом мусобиқа буд ва чӣ гуфтанӣ ҳастед вобаста ба иштирокатон? Бовар доштед ки шумо маротибаи дуюм низ берун аз марзи ватан ғолибият ба даст меоред? дар Ташкент ман дуюм ҷора ишғол карда будам. Аввалин рақиби ман аз Қирғизистон буд ва дуюмаш аз Қазоқистон буд. Сеюмаш ки ман баромадам, ӯ мара мағлуб кард, аз давлати Ӯзбекистон буд. Умуман барои варзишгар шудани шумо кӣ кӯмак кард? Саҳми кӣ бештар буд ва шуморо кӣ раҳнамоӣ кард ки варзишгар шавед? Барои ман писанд буд ки варзишгар шавам. Баъд ман қати падарам омадам ин толор. Дар ин толор мада писанд омад. Ман хеле ташаккур мегӯям устоди худам Нурмуродов Шерзодо ки ӯ ба тайёр шудани ман дар ин намуди варзиш хеле заҳмат кашидааст. шоҳзод ҳамарӯза ба ин толор меояд. маҳз ан ҳамин толор чунин варзишгаронро тарбия менамояд, чунки пайваста дар толор кӯшишу ғайрат, ҷасорату матонат ва ҳисси ватандӯстии варзишгарон зиёд гардида, роҳу усулҳои ин намуди варзишро аз мураббӣ меомӯзанд. Тамрингирандагони ин машқгоҳ асосан аз 5 сола боло мебошанд ва дар ин роҳ волидонашон низ масъулият ҳис намуда онҳоро ба варзишу солимӣ ва тарбияи ҷисмонӣ раҳнамоӣ менамоянд. кӯдакону наврасони навомӯз кӯшиш мекунанд чун чеҳраи барномаи мо варзишгари муваффақ гарданд ва аз тамрин намудан бо мавсуф дар як толор хушҳоланд. аввале ки ба ҳамин толор омадам, Шомиру Шоҳзод дар ин ҷо машқ мекард. Шомиру Шоҳзод хуб буд ва вай ба мусобиқаҳо мебаромад, ҷои аввалро мегирифт. Ман ҳам кӯшиш мекунам ки монанди ӯ варзишгари хуб шавам. устоду шогирд соатҳои зиёд ба омӯзиш машғул мешаванд ва тамринҳои онҳо тавре сурат мегирад ки натиҷа ба бор биёрад. мураббӣ кӯшиш мекунад ки ҳар амалу ҳаракат усули хоси худро дошта бошаду ҳадафрас гардад. чунин фаъолият ва муносибат аст ки чеҳраи барномаи мо дар 5 мусобиқаи бурунмарзӣ ғолибият ба даст овардааст. Шомиров Шоҳзод аз яки варзишгарони хуби федератсия, фаъоли федератсия ва дар ҷумҳурии Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Қазоқистон ҷойҳои аввалро гирифтааст ва камарбандам дорад. дар фаъолияти варзишгарии худ 3 маротиба шумо ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар кардед ва ширкат кардед дар сабқатҳои берун аз ватан. мехостем вобаста ба ин мусобиқаҳо сухан гӯед. Бале, ман аввалин бор ба ҷумҳурии Ӯзбекистон соли 2017 сафар кардам. онҷо ман дуюм ҷора ишғол кардам. дуюм бора соли 2018 мебошад ки ҷои аввалро ишғол кардам ва сеюм бора ман дар чемпионати Азия якум ҷора ишғол кардам ва чемпиони Осиё шудам. зимни суҳбат мураббии Шоҳзод қайд кард ки номбурда хонандаи муассисаи таҳсилоти ҳамагонӣ рақами 32-юми пойтахт аст ва дар таълимгоҳ низ бо баҳои хубу аъло ва рафтори намунавӣ таҳсил менамояд. Шомиру Шоҳзод дар муассисаи рақами 32 беҳтарин хонанда мебошад. Ман рафтам бо роҳбари муассиса суҳбат гузарондем. хело баҳои аъло доданд. вақте аз берун аз давлат ё ки дар Тоҷикистон мусобиқа мебароям ва ҷои аввалро мегирам ва ё аз пушти ман хеле хурсанд мешавад, барои он ки муносибати ману ҳамсинфоам хеле хуб астааст. қайд кардан ба маврид аст ки имрӯз ин намуди варзиш аз рушдкардатаринҳо маҳсуб меёбад ва дар ҳоли ҳозир 79 кишвари ҷаҳон ба он таваҷҷӯҳ доранд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон сафи дӯстдоронаш ба 1000 нафар мерасад. ман мехоҳам ки ранги устода Нурмуродов Шерзод
чемпиони ҷаҳон шавам ва парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. Ва масалан гуфтам ки машқ тамрин кунед ва ҳамин хел толорро биёяд машқ кунанд, тамрин кунанд, беҳудагардӣ накунанд. мо орзу менамоем ки наврасону ҷавонон пайваста ба ин ва дигар намудҳои варзиш машғул шаванд ва ба ин васила тарзи ҳаёти солимро интихоб намоянд.